салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бори навинка омадагиҳаи духтаро дар магазини 1001 майда чӯйда рӯ ба рӯи 7 дарвозаи Корбон мешавад. Касе ки мисол бо намеёба, рақамҳои савдогарам ҳам мемонам, шумо бопурсен. Духтарако, инаи стульчикои навинка омадагиҳаи 35 сомонӣ беҳад хушрӯ ба қувватакан. Баъдан анамин партачои майда 45 сомон, анай калонош боша 65 сомон. Ази бисёр хоҳиш карда буданд духтарои мо. Ина марҳамат биёен духтарако омадагиҳаи метавонед харидорӣ кунед. Мана 35 сомон, анай намуд стульчико 10 сомон. Аз скейт бошад 55 сомон. Бинен скейтборда бисёр мепурсанд духтар. Салом дӯстон, модарон ва хоҳарон. Инак боз мо иқдоми нав гирифта розыгриши навбатии худро оғоз намудем. Шумо мехоҳед иштирокчии ин розыгриши мо шавед, пас аввалин шуда дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда аз молу маҳсулоти компания Faberlic харидорӣ намоед ва инчунин обучениҳоро гӯш карда активно иҷро кунед. Ва шумо соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳои беҳтарин ки аз қабили декҳои туркӣ, духовка, миксер ва ғайраҳо мешавед. Обучениҳо бепул, регистратсия бепул аст ва танҳо дар хона нишаста дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда барои хонаи худтон харидорӣ карда ва соҳиби тӯҳфа мешавед. Мехоҳӣ? Пас дар WhatsApp навис. мо шуморо интизор. Мо ина марҳамат як маротиба омада буд, тамом шуда буд. Ина бо омадагиҳаи биёен гирен. Ана ё духтароира бинед 40 сомон. Мана диден барои ов марҳамат иҷода ҳастай. Ана минаму чойникои 60 сомона. Чанд сомон? 30 сомон. Ана михе вая мана бинен блендер барину. Мана духтаро навинкаҳо. Ана ино 50 сомони. Ино тамом шуда будан бо омадан. Баъдан духтаро чихе нафаҳмидам. ҳами комплект 70 сомон. духтароира бинен барои катисатилаш 70 сомон. А инаш худаш тоқая и чанда? Анаи вай бошад 30 сомон шава бра. Аҷоиб хушрӯ. Иш комплект 70 сомон. Ана баъдан духтаро чимадан. И чимадан чанд буд? Ана 255 сомон буд ба фикрам духтаро. Бо биён бинен хутон. Иҷода пасудоҳо ҳастай. Ино 11 сомонӣ шидана. Ино ам дуташ 25 сомона. Арзон шидан духтаро. Бинен чанд намудай. Инаи косаш омадай. Мана бинен чихе косаи хушрӯ. 11 сомон. Марҳамат. Бори нав. Бори навинка бисёр духтарако биёен дер накунен. Мана. Ина марҳамат. Ина ёям. Бори навинка. Ана ира бинен духтаро. И грелка. Барои кудако. И 10 сомая? Ина. Ана михел грелка омадагиҳаи 10 сомонӣ. Барои кудако. Инаи моделшам ҳастай. Об мегиред, оби ҷӯшак. Гармакак. Вақти пешда буд ку грелкаам хеле. Ана баъд об нӯшако 10 сомонӣ. Иҷода ҳаст бо 10 сомона. Инаиам навинка. Иша бинен чихе хушрӯ. 10 сомон. Мани 10 сомон. Ина духтарако иҷода 10 сомонӣ. Қа хушрӯ айно. Ҳамаш 10 сомонӣ духтаро. Аҷоибот фасонак. Манаям бори нав. Марҳамат тамошобинони азиз, омада ай пеш бинен бори нава. Инчунин аз ана ино омадагиҳаи духтаро 20 сомон. Ира бинен 20 сомонӣ. Анаи модел 30 сомон. Калонай. Инаш боша 25 сомон. Мана бинен духтарако ҳамаш бори навинка. Ҳамаш фасон. Аз ино ман нишон дода будам. Ина бобинен.
دو دونش یک دونش 25 сом якташ 25 сомони модело мана ин модел новинка омада 25 сомон ана ин модел омадаги 25 сомони бинем баъд ана вазачо и чанд сомон 10 сомони гулдона кора бинем чиха хушру пластмассиян духтаро и тарафш бошад дуташ 15 сомон пиёло 8 сомон а чойни гуварден чойни кушон 30 сомони духтаро чанд моделай ана и тараф пиёло 8 сомон духтаро мана 8 сомони ҳамаш фасон духтаро мана метавонен ки омада ай пеш бобинен духтаро ино чандан 10 сом ино 8 ино 10 ана ин амудаш 10 сомон пиёла 8 сом ана и вай бошад 10 сомон диден ҷа бисёрай тарелкачо ҳар намуда модело набинед намино ҳамаш моделои новинкаяй бори нав қишруа 10 сомон ана ин моделшам ҳозир мебинем духтаро ишам бори нав 10 сомон ана духтаракон бо чи аста иҷада пачкашан смай 10 сом 30 дона дорад 30 дона намхе и ваяй филонкои астай ку духтаро болои анамин тарелкачора болои салатора маҳкам мекунӣ хулас 30 дона дора мана 10 сомон я пачкачаш и чанда 10 сом и 10 сомон мева гирак мана баъдан иҷада чанд чизаки дига омадагия духтаро марҳамат ина 10 сомони ана ям бинен чиха хушрӯ я бучния 10 сомон як донаш ана бо чи дорен инамҷа чизе мебинен духтаро 10 сомони мева шуваку ҳар он чизе ки мехоҳем ҳастай мана ям 10 сомон ана баъд духтаро аз ина ино дигар хел моделош буд ҳозир бошад бинен бо бори навш омадай 10 сомони чанд хелаш ана баъдан ира бинен духтаро 10 сомон дона гираку қанд гираку хулос ҳар чизакои пластмасси ино 10 сомони мана ай падносам 10 сомай не хеле паднос омадай 10 сомон а духтаро я чи дидем чи боша қахшру чи ай зубна паста хошик вилкада мешава ҳа инам хеле 10 сомон и чи ай чанд сомай 10 сомония инда любой чирка мешава 10 сомон и пластмассия ҳо пластмассия духтаро пластмасси ғавз хушру хулас инамино ҳамаш 10 сомони чанд та органайзерои фасонак ҳар хе барои хранения мана ана иноям ҳама хел духтаро 10 сомон дидем инаи чи ай инаиша бинен 10 сомон хулас ина духтаро 10 сомони мана аз ино духтаро бинен чанд модел омада будай мана ишам 10 сомон духтаро ира бинем мылницаи фасон омадай 10 сомони удочка мана 10 сомон аҷоибот инамиёям 10 сомони чанд намуда 10 сомона инамиё вай қахшучане мана инамиё ҳамаш мылница духтаро 10 сомон иҷа мылница бисёр омадай ира бинене қахшрувай 10 сомон 10 сомон хулоса инамиё ҳамаш бори нав духтарако мана 10 сомони инами милницо ҳамаш 10 сомон ҷа собуношам ҳаста я донаш 7 сомон собуношам личебни будай духтаро ина инамуду 7 сомон бо доран 10 сомона хулас ҳар хела бо омада ай пеш хитон бинен тамошобино ана духтарако инаи дамашникора бинен чиха хушру 30 сомони будай ҳар хелая иҷада мана иҷа моделош ҳар намудай
Aynam dosh 20 somon ya. Shlopkosh 20 somon. Anay mexdoro 30 somon духтаро. Ijada har namud палатенчау сачоқчау har chi doran xullas. Bo omada binenay pesh mana. Ana ino 10 somoni. Ichay qaqshruan peloy qalon. Yam 10 somoni. Isham. Ana i modelam 10 somon mana. Kosa barinay духтаро. Bakalo 10 somon. Bor bisyor omadagiyay. Hoz mashmuda nishon metum ki bo chi omadagiyay духтаро. Ина марҳамат. Ana inamut shakargirakoye ki omada nayoftан духтаро bo omad. Ana i modelo omadagiyan. Ina mino hammash 10 somoni. Yama. Ey bakala korabinen chkhshru 10 somon. Marhamat tamashobino intixobi kheli va kheli ziyod. Man. Hami obnushako hammash 10 somona. Man. Didin. Bad dixtaro ana namud gushmonako omadaga yo chandan? Yo 25 yo 30 somon. In namudish 30 somon, ana namudish 25 somon. Irabinen chkhshru. Чанд таранг дора. Мана ина модус чанд? Ишти. Ина моделиш 30 сомон. Мана. А иё чи падушкача? Нархлаб бомадай. Боринавай ҳози нархш аниқ нест духтаро. Марҳамат. Метавонин хитон биёин то шумо омадана бораи новинка ҳамаш ҷобаҷо мешава. Нархошонам ҳамаш аниқ мешава. Мана бакало. Ино чандан? Ana ino dutash 15 somon. Na, binin. İşe binene dixtaro. Yam dutash 15 kutako daxshruwa. 10 som yadonash. Ana badam dixtaro ira binen. I bori navosh. Az ino ma digar khelshanishon dada budum. Baz bosham khe krabi gomaday diden. Chand ta rang. Zard kabut. Badanay pirojnicha оранжевиш мондагай. Тарелкача барои хӯрок хӯрдани кӯдако. Ина кепкачаро дида будем. Духтарако шапка, кепка инора 10 сомони мефурӯшанд. Мана. Наскию. Ино чандан? Пеш будком хелиян. Дуташ 10 сомон 5 будай. Ё кӯдакян? Рабинем. Фасон. Перчаткиё чи? 10 сомона ҳар хел бо перчатки доранд. Духтараком ана мин намуд тупо омадаи ҷада. Ана калонош беҳад бақуввати хушру 100 сомон. Ана намуда 20 сомон. Инош 100 сомон бо инаи майда таракош 20 сомон. Хулас борои новинка. Инчунин барои кӯдако падарка харидан ана хел ҳар хела пирожничаако омадай. Милли пузир дорад рунош 30 сомон. Мана бинен баъд 120 сомона намхе мошинчаи пулдор доранд. баъд ана куклачои хушру 55 сомонӣ. диден робот доранд 50 сомон. ана хе соато доранд барои кӯдако 100 барои калоно кӯдако хулас ҳамаи чи 25 сомон анаи намуд. Ana dixtaraco ina adeli kudakonna bar dixtaraco ina diden ino dutash 10 somon ai taraf bosha ina mi hamash dutash 15 somi bine dutash 15 somoni har khila na dixtaros rogara kase namedona ru baroy haftum darvozai korvona ija binenda mana u taraf haftum darvozai ayra i taraf hami magazin Hazır yak mayda çuydam. Xullas dixtaro inami rezinkacho, zakolkacho behat bisyor omadagay. Hozi nakshodiyan hamasha. Ichiyay zakolkacha iyam dutash 15 ha. 10 somon yadonash. Ina binen. Jachikhe prikolkachoy xushru. Xullas baroy dixtaraco behat intixobi bisyor ina rezinkacho shabinen ajoyibot. Xulоса духтарако биёен ҳама намуд борои новинка омадагиай ҳозир успеҳ кунем барое ки 1-2 рӯзда ҳамаи новинкаҳо тамом мешавад. Мана бехат
ризакои хушрӯ. Бо ҳамин навори рӯза ҷамъ баст мешавад. Хайр, саломат бошед.